тӯли 1 моҳ аст ки аз дарди сар халосӣ надорам. Инак ба мо тавсия доданд ки ҳиҷома бигирем. ба ҳиҷомахонаи Салва омадем. 112 микрорайон дар назди Зоир Ойл. ассалому алайкум. Алейкум ассалом. доктор хуб ҳастем? Шумо шудем тизи? ташаккури зиёд. рози дӯстони азиз пеши доктор менорем, шикоятҳоро гап мезанем. Марҳамат кунед. Ассалому алайкум. хуб ҳастем? Саломат. Шикояту чи аст? Чи шикояти вуҷуд дорад? акай доктор, мо шикоят тӯли 1 моҳ аст аз дарди сар халосӣ надорам. Аз ҳама чизи хуб ҳиҷома аст. Ҳозир шуя пуши сарқазӣ пуши гардан хатира мешавад. ягон чизи лозим набудааст, фақат ҳам банка мегиред, ҳаминҷа худашон доранд. баъд аз ҳиҷома чӣ тағйирот дод ба шумо мегӯем. ба мо шифои комил. ҳам аз сар гирифтем барои дарди сар ва аз бадан. аз ҳамин якум дақиқа уже шурӯъ шуд дарди сар гум шудан. чӣ хеле ки дидед дӯстони азиз, мо ина ҳиҷома кардем, сар бовар кунед аз дард монд. ҳиҷома барои мардҳо ва барои хоҳарон, модарон, махсус мутахассисони олӣ дар соҳаи худашон шуморо қабул менамоянд. ҳамчунин метавонед аз ин ҷо маҳсулотҳои гиёҳӣ шифобахш дастрас намоед. ташаккур ба маркази саломатии Салва ки моро ҳамчун меҳмон қабул карданд ва ҳиҷома карданд. ва инак ин қадар бачаҳо ҷамъ шуданд дар ин ҷо дар пеши маркази саломатии Салва. ҳозир як челленҷ бо инҳо мегузаронем, шурӯъ мекунем. тайёрем ама? навиданда